Федератсияи Россия раисҳои хича, яъне парвозҳои хича ба дигар давлатҳо кушода мекунад. Рӯзи якумда кушода мешавад ба Тоҷикистон ё ки бо ягон давлати дигар. Шумо гуфтед ки намоз хонда намешавад. Оё ид мешавад? хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи кушодашавии раисҳои, яъне парвозҳои Федератсияи Россия ба мамлакатҳои хориҷа ва махсусан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем, барое ки дар интернет баҳсҳои зиёд рафтааст ва мардум бисёр савол метиҳанд ки оё аз 1 август раисҳо байни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон кушода мешавад ё ин ки не. Ман худам дар чандин шабакаҳои интернетӣ мақсад дидам ки нависага аз 1 август раисҳоро кушода мекунанд. Яъне дар YouTube дидагим, дар новости ё не бародарони азиз, дар новости танҳо Федератсияи Россия як чизро қайд кардагия, гуфтагия. Ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам ки дар кадом ҳолат Федератсияи Россия раисҳои хича, яъне парвозҳои хича ба дигар давлатҳо кушода мекунад. Федератсияи Россия дар худаш қайд кард ки бо сабаби анаҳамии беморӣ, яъне аз моҳи март парвозҳо маҳдуд шидагиянд, маҳдудият дар парвозҳо кардагиянд ва агар ки дар анаҳамин рӯзҳои наздик, яъне то 1 августа шумораи зиёдшавии беморон дар кадом давлате ки кам шава, афзоиш наёбад дига, ба ана ҳамон давлат Федератсияи Россия раисҳоша парвозҳоша кушода мекунад. Чӣ хел ира мефаҳманд ва аниқ мекунанд, ҳозир ман ба шумо мегӯм бародарони азиз. Мисол агар мегирем дар Бразилия аз байни 100 000 аҳолӣ 40 ба анаҳамин беморӣ гирифтор шудагӣ бошад. Ё мисол дар дигар давлат аз байни 100 000 аҳолӣ 40 кас ба анаҳамин беморӣ гирифтор шудагӣ бошад. Яъне кадом давлате ки аз байни 100 000 аҳолиш 40 нафараш ба ҳамин беморӣ гирифтор шудагиай ва ё ҳисоб мекунанд ки ма примерно гуфтаам 100 000, ҳар як давлат мақсад миллион аҳолӣ дора, ҳамаи ва ҳисоб мекунанд аз 100 000 аҳолӣ 40 беморӣ мерасад. Анаҳамин шумора агар ҳамин хебоша баъдан ба ҳамун давлатҳо парвозҳоша кушода мекунад Федератсияи Россия ва боз иҷа ба назар мегира афзоиш ёфтани дохилии хича, яъне ки дар Федератсияи Россия рам анаҳамин беморӣ кам афзоиш биёбаву дигар афзоиш наёба, баъдан парвозҳои хича кушода мекунад. Айни ҳол ба назар гирифтааст Федератсияи Россия, яъне аз назар гузаронӣ кардааст давлатҳоеро ки беморишон кам шидагиаю афзоиш дигар наёфтаастанд ва хичам аз назар гузаронӣ кардааст ки дар тӯли чандин рӯзҳои наздик афзоишёбии беморӣ суст шава агар ва дигар афзоиш наёба, баъдан мақсад ҳамун статистикаи давлатҳоро аз ҷониби Федератсияи Россия бароварда мешавад ки бо куҷо раисҳош кушода мешавад. Ҳоло ягон чи баромадагӣ нест ки рӯзи 1 кушода мешавад ба Тоҷикистон ё ки бо ягон давлати дигар. Танҳо Федератсияи Россия ҳамин чиза қайд кардагие ки ҳар давлате ки анаҳамин бемориш афзоишёбиш кам шава, ба анаҳамун давлат парвозҳоша оғоз мекунад ва то 1 августа мумкин ами санҷишҳошон баррасӣ бишава ва баъдан ба як хулосае биёянд ки байни Тоҷикистон, байни Ӯзбекистон, умуман байни чандин давлатҳо кушода мешава ё ин ки не. Ва иншааллоҳ худованд розӣ боша, умедворем ки аз назаргузаронӣ ва санҷишҳошон ба хубӣ ба анҷом мерасаву ва байни Тоҷикистон ҳам низ анаҳамин сарҳадҳош, яъне парвозҳош кушода мешавад. Панд тиҷай нависад: салом алайкум, шумо гуфтед ки намоз хонда намешавад, оё ид мешавад? И бародармон дар мавриди ид савол додаем. Мо дирӯз як барнома ба пешкаши мухлисо гардондаем, пешкаши тамошобинон, ки мақсад иди қурбон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 31 июл фаро мерасад, вале мутаассифона намози ид баргузор намешавад бо сабаби анаҳамин беморӣ. И бародар бароям савол додае ки мақсад намоз хонда намешавад, оё ид мешавад ё ин ки не. Танҳо
муфтии ҷумҳурии тоҷикистон иҷоза додагиай шахсое ки қурбонӣ мекунанд, яъне ҳар нафаре ки қурбонӣ карда омадагиай, мақсад ба ё бояд ҳар сол қурбонӣ кунанд, ки анамун нафарона иҷоза додагианд ки дар доираи қонун қурбониҳои худшона бигзаронанд, қурбонӣ кунанд, вале намози ид баргузор намегарда. бародари азиз, имя таҷик нависай: ака ид мешава аниқ, карантин нест, охи иди рамазона ака намондан кунем, милисаҳо дар кӯчаҳо гаштанд. ҷавоб те ака комментарияра. коркунои мақомотҳои дахлдор, ҳар як коркуне ки дар идҳо гаштанд, дар дигар рӯзҳои анамин карантин, рӯзҳои ки беморӣ авҷ гирифтааста буд, гашту гузоршон ба фоидаи мову шумо буд, ки имрӯз шукри худо хеле вазъият хуб шидагиай. мову шумо озод дар куҷои форидаймон гаштесем, яъне ки ба таври аввала мақсад дар ҳама ҷо гаштугузор кардесему, ҳама ҷоро ба мисли аввала кушода кардесиян, оҳиста оҳиста. баъзан ҷоҳо ҳоло ҳам мондагие ки дарҳошон баста, аз ҷумла масҷидҳоро то ҳол кушодагӣ нестанд. оҳиста оҳиста ана рӯз то рӯз ҷойҳои маҳкамшудагӣ боз шидестанд дарошон. ва як чиза бо гуфтанем ки ози худат қайд карде ки ид кардан намондан, лекин ана ҳамин мо худмон шоҳиди ҳамин чиз шидаем ки дар чандин ҷойҳо, махсусан дар деҳаҳо, мардум ба мисли пештара ид кардану гаштанд. ва фикр мекунам ки дар мавзӯи ид ана мақсад махсус ҳамин халқи тоҷики худмон карантин ҳам боша, бародарони азиз, идшона мекунанд, лекин идам ки кардан дар доираи қонун, дар доираи бо эҳтиёт будан, фосилаи одамро риоя кардан, анамун ниқоби тиббиро карда гаштан, ҳамин чизҳоро бикунанд беҳтар, хубтара, чунки ҳар як коре мекунем барои саломатии мову шумо, барои саломатии аҳли оилаи худмон. тамом бародарони азиз. ва чандин нафарои дигар дар бораи рейсҳо, границаҳо саволҳо пешкаш кардиам ба мо дар бораи нархҳои чиптаҳо. касое ки дар ҳамин саволҳошон ҷавоб гирифтан мехоҳанд, марҳамат бидорем видеоҳои пештараи моро тамошо кунед. ҳамин чӣ саволе ки ба мо равон кардагиен, мо дар ҳамин мавзӯъ аллакай суҳбатҳо гузарондагием. ва агар ки боз ягон наворҳои нав кардем, ин наворҳои нави мо хабарҳои нав мешавад иншааллоҳ. дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунед ва саволҳои худтона метавонед дар инстаграми ма дар омада подписатсия кунед, ба ма равон бисозед. худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.